Дуруд, барномаи хабарӣ ва таҳлилии Ахбори Озодӣ аст, ки мустақиман аз студияи Радиои Озодӣ аз Прага тақдим мешавад. Имрӯз душанбе, 18 август аст ва ман Тоҳири Сафар дар хидмати шумо. Нахуст сархати чанд хабар. Владимир Зеленский ва ҳампаймонҳои аврупоии ӯ дар Вашингтон бо Доналд Трамп сарнавишти ояндаи Украинаро баррасӣ мекунанд. Ҳадафи ниҳоии мо нишон додани мавзеъгирии ягонаи аврупоиҳо ва украиниҳо дар ин лаҳзаи ҳалли муноқиша аст. Оё фақат бо дастур метавон муҳити зист ва кӯчаву хиёбонҳо дар Тоҷикистонро покиза нигаҳ дошт? Баҳс дар ин бора дар кишвар ҳамчунон зиёд аст. Проблемаҳои мавҷудаи имрӯзаи ҷомеа аз ҷониби шаҳрвандон, аз ҷониби ман ҳамчун як шаҳрванд ба амал омадааст. Чаро имсол обанбори Норак ҳанӯз ҳам пур нашудааст? Оби кам дар нерӯгоҳи муҳимтарини Тоҷикистон ба маънии таъмини камтари мардум бо нерӯи барқ аст. Шурӯъ мекунем аз як хабар вобаста ба муҳоҷирони корӣ дар Русия. Мумкин аст аз соли оянда дигар ба муҳоҷирони корӣ дар ин кишвар иҷоза надиҳанд, ки масалан дар мағоза ё дуконе кор кунанд. Бар иловаи ин, шояд дигар муҳоҷирон аз Осиёи Марказӣ, аз ҷумла муҳоҷирони кории тоҷикро дар сохтмонҳои Русия камтар ба кор бигиранд. Бо ҳамин мақсад Вазорати кори Русия тарҳи як қарор дар ин заминаро таҳия кардааст, чун гуфтааст, мехоҳад аввал мардуми худи кишвар бо ҷои кор таъмин шаванд. Аммо ҳоло ин фақат тарҳи як қарор аст ва маълум нест, ки дастгирӣ меёбад ё не. Каюмарсиято гузориш медиҳад. Русия мехоҳад, ки фазои кориро барои муҳоҷирон, аз ҷумла шаҳрвандони Тоҷикистон, тангтар кунад. Вазорати меҳнати Русия аз мақомоти ин кишвар хостааст, ки дар соли 2026 саҳми коргарони хориҷиро дар 9 соҳа, аз ҷумла бинокорӣ, поин биёранд. Тибқи пешниҳоди вазорат, саҳми муҳоҷирон дар сохтмон ба 50% маҳдуд хоҳад шуд. Ин рақам дар соли 2025 то 80% мерасид. Ҳар сол садҳо ҳазор шаҳрванди Тоҷикистон дар ҷустуҷӯи кору маоши муносиб ба Русия рафта, қисми асосии онҳо дар сохтмону бозор кор мекунанд. Саҳми муҳоҷирони корӣ дар соҳаи сабзавоткорӣ, тиҷорати чӯбу тахта ва кор дар хоҷагии ҷангал дар Русия дар соли 2026 на бештар аз 40% пешбинӣ шудааст. Қаблан ин рақам то 50% буд. Илова бар ин, пешниҳод шудааст, ки кори муҳоҷирон дар тиҷорати чаканаи шаробу тамоку маҳдуд ва саҳми онҳо дар ин бозор аз 15% то сифр поин оварда шавад. Ин маҳдудиятҳо бештар минтақаҳои Амуру Новосибирск, Оренбург, Самара, Твер, Челябинск ва гӯшаҳои дигари Русияро дар бар мегиранд. Аз ҷумла дар вилояти Амур кори муҳоҷирон дар истеҳсоли маводи хӯрокворӣ ва нӯшобаҳо ва таъмири мошину таҷҳизоту байторӣ пурра маҳдуд шудааст. Дар ҳоле ки мақомоти Русия пешниҳоди охири худро тибқи қонун ва як роҳи ба танзим даровардани кори хориҷиён медонанд, бархе аз мунтақидон идомаи муҳоҷирситезӣ мепиндоранд, раванде ки дар 1.5 соли гузашта дар Русия авҷ гирифтааст. Дар ним соли охир дар Русия зиёда аз 30 қонуни нави қабул шудааст, ки маҳдудиятҳои зиёдеро барои муҳоҷирони корӣ дар ин кишвар ҷорӣ намуданд. Владимир Зеленский, раиси ҷумҳури Украина, имрӯз ба шаҳри Вашингтон расид ва қарор аст бо Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, гуфтугӯ кунад. Бар асоси барнома, баъд аз мулоқот бо Зеленский, Доналд Трамп бо раҳбарони Аврупо ҳам дидор хоҳад дошт, ки барои дастгирии Зеленский ба Иёлоти Муттаҳида сафар карданд. Ҷузъиёти бештар дар бораи ин гуфтугӯҳои сарнавиштсоз барои Украина дар гузоришест, ки ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод тақдим мекунад. Раҳбарони кишварҳои аврупоӣ озими Вашингтон шуданд ва ба Владимир Зеленский, раиси ҷумҳури Украина, мепайванданд, ки зери фишори Доналд Трамп аст, то созиши сулҳ бо Русияро ҳарчи зудтар бипазирад. Фридрих Мерз, садри аъзами Олмон, Эммануэл Макрон, раиси ҷумҳурии Фаронса, ва Кейр Стармер, нахуст вазири Бритониё, рӯзи якшанбе вохӯрданд, то ҳимояти худ аз мавзеъгирии Зеленскийро ҳамоҳанг кунанд. Ҳадафи ниҳоии мо нишон додани мавзеъгирии ягонаи аврупоиҳо ва украиниҳо дар ин лаҳзаи ҳалли муноқиша аст. Ин кишварҳои ҳампаймон умедворанд як замонати амниятии мустаҳкамеро барои Украина ба даст биёранд. Пештар аз ин, дар рӯзи ҷумъа, Доналд Трамп бо Владимир Путин дар Аляска вохӯрд. Ӯ баъдан дар шабакаҳои иҷтимоӣ навишт, ки Украина бояд аз нимҷазираи Қрим даст кашад, ки Русия соли 2014 ишғол карда буд. Баъзе аз манобеъ гуфтанд, ки Трамп ва Путин даст кашидани Русия аз баъзе қаламравҳои хурди ишғолии Украинаро баррасӣ карданд. Дар иваз Украина бояд аз қаламравҳои васеъ дар шарқ даст кашад ва ҷанг дар ҷабҳаҳои дигарро қатъ кунад. Русия 5-1 қаламрави Украинаро таҳти назорат дорад, аз ҷумла 3-1 вилояти Донетскро, ки соли 2014 ба он ворид шуда буд. Айни замон Марко Рубио, вазири умури хориҷаи Амрико, рӯзи якшанбе гуфт, саъю талош барои идомаи гуфтугӯҳо идома дорад ва афзуд, ки ҳар ду тараф бояд гузаштҳое кунанд. Ӯ ҳамчунин афзуд, агар Русия ва Украина омода набошанд, Амрико сулҳро бо зӯр ба онҳо бор карда наметавонад. Ҳампаймонҳои Зеленский сахт умедворанд, ки мулоқоти навбатӣ мисли дидори ӯ ва Трамп дар моҳи феврал намешавад. Дар он вақт Доналд Трамп ва муовинаш Ҷеймс Дэвид Ванс раиси ҷумҳури Украинаро дар мазҳари ом сахт танқид ва ба беэҳтиромӣ ва носипосӣ ба Амрико муттаҳам карданд. Зеленский рӯзи якшанбе баъди суҳбат бо Урсула фон дер Лейн, раиси Комиссиони Аврупо, гуфт, ҷабҳаҳои феълии ҷанг бояд асос барои гуфтугӯҳои сулҳ бошад. Раиси Комиссиони Аврупо ва раҳбарони Итолиё ва Финландия низ ба Вашингтон сафар мекунанд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Бармегардем ба Тоҷикистон. Дар Тоҷикистон масъалаи ҷамъоварии партовҳои маишӣ ва бадбӯе, ки гоҳ зери хонаву назди ҳавлиҳо мебинед, ҳар сари чанд вақт доғ мешавад ва чанде пеш ҳам шуд. Сабаб ҳам як навор дар шабакаҳои иҷтимоӣ буд, ки дар он дида мешавад як кӯчаи дарозе ба партовгоҳ табдил ёфтааст ва касе ҳам зоҳиран парвои покории онро надорад. Ҳамкори мо дар Душанбе Амир Исоев ва бо ҷузъиёти бештар гузориш медиҳад. Ин мусуркара бинем, бечора мардум зиндагӣ карда наметавонад. То иҷа 3 моҳ шида, ягон кас ҷара аҳамият наметаҳад. Иҷа чанд бор уже сӯзондан, пожарш кардан, ҳеҷ неки мусурка ба пожаркунӣ, ба сӯзондан тамом нашидааст. Ин навор чанде пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳси зиёд ба бор овард. Масъалаи тозагии муҳити зист чунон нигаронкунанда шудааст, ки дар нишасти хабарии ахири додситони кулл низ баррасӣ шуд. Ҳабибулло Воҳидзода ба кормандонаш супориш дод, ки чунин вазъи биноҳои назди Филармонияи давлатиро санҷида, аз бартараф кардани он гузориш диҳанд. Бози баъди ҷаласа ҳамроҳи анами кас меброи худа дарам формаи генеральский хати рафта, ай пеш ба чашматанам ҷура мебинӣ ва ба ман бо хабаршам мерасонӣ, ки чӣ гап аст, чӣ ҳолат аст. Ногувор суҳбат мекунӣ, коргаротам раёсати назорати умумӣ пурра аз қафот равад. Афзоиши бесобиқаи баландошёнаҳо, навсозии корхонаву муассисаҳо боиси ғарам шудани ҳам партовҳои сохтмонӣ, ҳам партовҳои сахти маишӣ ва ҳам зуболаҳои пластикӣ мегардад. Сайдаҳмад Акрампур, коршиноси масоили экологӣ, бар ин аст, ки мардум бояд маърифати зистмуҳитӣ дошта бошад, зеро покизагии атроф ба онҳо бастагӣ дорад. Мушкилот, проблемаҳои мавҷудаи имрӯзаи ҷомеа аз ҷониби шаҳрвандон, аз ҷониби ман ҳамчун як шаҳрванд ба амал омадааст, ки ман наметавонам ҳамон чизи, ҳамон партове ки, масалан, ҳамон қуттаи партове ки дар дастам ҳаст, баъди истифода бурданам, ҳамонро дар ҷойҳое ки муқаррар гардидааст, дар он ҷо ҷойгир намоям. Ин аҳвол на танҳо дар пойтахт, балки шаҳру шаҳрак ва деҳу деҳкадаҳои дурдаст ҳам ба мушкил печидааст. Ҷамшед Табарзода, раиси Кумитаи хоҷагии манзилию коммуналӣ, хабар дод, ки дар рафъи обҳои партов кор бурда истодаанд ва мушкили деҳаҳоро низ чунин шарҳ дод. Ҳозир дар маҷмӯъ 15 фоизи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба канализатсия пайваст мебошад. Инам ҳамун бисёртар дар назар дорам, ҳамин 15 фоиз ба маркази шаҳру ноҳияҳо рост меояд, маркази шаҳру ноҳия рост меояд ва супориши Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳаст. Мо корбарӣ карда истодем, лоиҳаҳоро омода мекунем. Фаъоли зистмуҳитӣ Зулфия Голубева пешниҳод мекунад, ки барои ҳалли масъала бояд зерсохторҳои ҷамъоварии ҷудогонаи партов роҳандозӣ шавад, яъне зуболаҳои маишии сахт, кимиёвӣ, пластикӣ ва саноатӣ ҷудогона ҷамъоварӣ шуда, безарар гардонда шаванд. Те заводы, которые есть на территории Таджикистана, они, к сожалению, это Он корхонаҳое ки вуҷуд доранд, барои коркарди дубораи партов комилан ночиз ҳастанд. Ман медонам, ки партовҳои пластикиро коркард карда, аз онҳо лӯлаи об месозанд. Аз коркарди дубораи коғазу картон коғази ташноб ва дастмол истеҳсол мекунанд. Вале ин кифоя нест, зеро мо аз маводҳои пластикӣ хеле бисёр истифода мебарем. Аз ин рӯ корхонаи бузурге маҳз барои коркарди пластик лозим аст. Поэтому нужен большой завод именно по переработке пластика. Тибқи омори расмӣ, баровардани зуболаҳои сахти маишӣ дар шаҳри Душанбе то санаи 1 июли соли 2025 260 ҳазор метри кубиро ташкил дод. Корхонаҳои обу корез ва рафъи обҳои партови тобеи корхонаи воҳиди давлатии манзилию коммуналӣ воқеъ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ҷамъбасти фаъолияти шашмоҳаи аввали соли 2025 зиёда аз 12 миллион метри кубӣ зубола баровардаанд, вале вазъият нишон медиҳад, ки ин кам аст. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, маҷрои об ба обанбори Норак, манбаи асосии нерӯи барқи кишвар, мисли солҳои пешина нест. Агарчи моҳи севуми тобистон ҳам сипарӣ мешавад, аммо сатҳи обанбор ба ҳадди ниҳоии худ, яъне баландтарин сатҳи лозим, нарасидааст. Кам ҷамъ шудани об бадон маъност, ки тирамоҳу зимистон хонаҳои мардум ва муассисаҳо дар Тоҷикистон камтар бо нерӯи барқ таъмин мешаванд. Гузориши Маҳмудҷон Раҳматзода дар ҳамин бора аст. Сатҳи об дар обанбори нобии Норак, бузургтарин нерӯгоҳи барқии обии Тоҷикистон, 6 метр аз ҳадди зарурӣ поёнтар аст. Ба гуфтаи раҳбарияти нерӯгоҳ, бо фаро расидани моҳи сеюми тобистон ҳам об то ҳол пурра ҷамъ нашудааст. Бар таҷдид ҳамаи нӯҳ агрегат бояд то соли 2032 иваз карда шавад. Аллакай мо ду агрегатро иваз кардем ва моҳи ноябр, декабр ба кор агрегати сеюмро дорем. Таҷдид чӣ медиҳад? Иқтидори нерӯгоҳ ба 3000 мегаватт расидагӣ буд соли 88. Баъди солҳои тӯлонӣ бинобар кунно фарсуда шудан, иқтидори нерӯгоҳ ба 2700 мегаватт расидагӣ буд. Ин нерӯгоҳ бо нӯҳ агрегати бузург дар ҷануби Тоҷикистон ҷойгир аст ва асосан дар давраи шӯравӣ бунёд шудааст. Аз соли 2019 корҳои таҷдиди он оғоз ёфтаанд. Ба ҷои агрегатҳои фарсуда таҷҳизоти нав насб карда мешавад. То имрӯз ду агрегати нав ба фаъолият шурӯъ кардаанд. Обанбор имрӯз соати 12:00, яъне мо ҳисоби дирӯзаро мегирем, дар сатҳи 935 қарор дорад, яъне ки 6 метр 75 сантиметр мондагӣ аст. Соли гузашта яке аз агрегатҳои таҷдидшуда бо иштироки президент ба истифода дода шуд. Ба гуфтаи масъулин, таҷдиди нерӯгоҳ бо зиёд шудани тавлиди барқ мусоидат хоҳад кард. Бо вуҷуди ин, норасоии об дар обанбор мояи нигаронист. Дар фасли тобистон Тоҷикистон одатан барқи кофӣ тавлид мекунад, аммо дар тирамоҳу замистон камбудии нерӯ ба мушоҳида мерасад. Агар захираи оби кофӣ то он замон таъмин нашавад, эҳтимол дорад, ки мардум боз ба маҳдудияти барқ рӯбарӯ шаванд. Худи раҳбарияти нерӯгоҳ ҳам 6 моҳ қабл инро эътироф карда буд. Онҳо гуфтанд, ки то соли 2027 ба истиқлоли комили барқ хоҳанд расид. Ва теъдоди кушташудагон дар натиҷаи таркиш дар як корхонаи истеҳсоли борут дар Русия ба 14 нафар расидааст. Вазорати ҳолатҳои фавқулодаи Русия рӯзи 8 август гуфт, ки дар маҳалли фалокат амалиёти наҷот ва бартарафсозии оқибатҳои он идома дорад. Рӯзи 15 август дар корхонаи истеҳсоли борут бо номи Эластик дар вилояти Рязан дар Русия таркише ба амал омад ва аввал гуфта мешуд, ки 11 нафар ба ҳалокат расиданд. Дар умум дар натиҷаи таркиш 149 нафар осеб диданд. Маълум нест, ки дар байни онҳо шаҳрвандони Тоҷикистон ҳастанд ё на. Сабаби ҳодиса, ба гуфтаи мақомоти Русия, зоҳиран риоят накардани қоидаҳои амниятӣ ҳангоми кор бо моддаҳои хатарноки тарканда будааст. Кумитаи тафтишотии Русия дар ин замина парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. Ахбори Озодӣ инҷо ба поён мерасад. Агар майли хондани хабарҳои бештар ва дидани видеоҳои дигарро дошта бошед, пас саре бизанед ба вебсайти озодӣ.орг ва ҳам саҳифаҳои мо дар Инстаграм, Телеграм ва Тикток. Агар шумо ҳам хабаре доред ва мехоҳед ҳама бидонанд, пас ба мо бинависед, таҳқиқ мекунем, дуруст буд, нашр мешавад. То дидор дар барномаҳои дигар.